همین ویدیو обращение машонем сида шабос илтимос додармайта на заблокировать ба кор мера на трубката як каси дига дамети ки ба кор мера фамиди хай хаб кардем шиштем қарз дорем қарза бутемада илтимос ба ҳаҷ мери куҷои мерави бра. салом алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародари азиз, дар масъалаи шонемси бародармон алҳамдулилло ки биен ҳоҷӣ шудем. ҳоҷӣ Шаҳбоз, номи Шаҳбоз ба фикрам агар хато накунам ба фикрам ки Шаҳбоз номиш бародаро дар масъалаи шонемси ва ҳамо апашкае ки видео кардяй ба номи Имрона гуфтани одам. масъалае ҳастае ки на самом деле бародароҳо масъалаи серьёзнае. як масъалае ҳастае ки просто чихелай камтарак ҳамин обрӯи ҳамин бародармона ҳамин ҳоҷира камтарак ҷим бонда мақсад исуса ҷим бонда. алҳамдулилло бародаро шонемси яке аз беҳтарин шахсиятҳо, яке аз беҳтарин инсонҳое ҳастае ки мақсад дар байни ҳамин дуруни репербудҳо реперам буда не ки алҳамдулилло ки беҳад инсони хуб буд, беҳад инсони хоксор буд. ман ҳамин қадар медонистмужда ман хадиш гап мезадам, ман ҳамун қадар ки хадиш гап мезадам, ҳамун қадар ки чӣ мекунам мақсад чихели бигем сағирае буд ки сағираи манам набуд, сағирае набуд ки бига ки мақсад ки ана фалони ва беҳмадони ва ягон каса ягон гап бигава ҳамин хел мақсад ҳамин хел чиза надошта дар вуҷудаш надошт. барое ки беҳтарин инсонай, беҳтарин инсонай. ман ҳамун қадара медонам. барои чандин та видеора парт гуфтем бародаро ки ҳамин масъалада чӣ гуфтани, ҳамин масъалада бояд як видео кини бигори ки штоби чӣ гапай чӣ гап ҳаста нестай. бародаро гапи ман ҳамиае ки шонемси беҳтарин инсонай, парвардигори меҳрубон ҳаҷша қабул куна. ман бародаро шахсиятҳоеро ки дидам ки мебромадан мегуфтанш ҳар гапшо мегуфтан, но имрӯз алҳамдулилло ки бародармо ба ҳаҷ сафар кард, ҳаҷ рафт. яке бо дидам ки таърифаш кардани худо баракат битаву худои хеле худо баракатш бита. худованд дар хонадонаш файзи баракат абрезона. худованд фарзандои хубаш бита. алҳамдулилло ки фарзанд дора. бо фарзандоша дар роҳи идина сирот алмустақим парвардигор ҳидоят бифармояд. ана масъалаи и апашка бародари азиз, ман нисбати и апашкаам ягон гап гуфтанӣ нестам. может қарздор бошам, может ки қарздор набошам, но ман фикр намекунам ки мақсад ҳамин бародар ягон инсони паст бошада бародаро. ҳамин яъни мардака. ҳамин ҳоҷӣ бародармонам ҳамин яъни мардака бародаро. алҳамдулилло ки рафт ҳаҷ биёя. агар қарздор ки боша иншоалло ман боварӣ дорам ки суми ҳамо апашкара бармегардонам ета. мақсад и бародар бадбинӣ накунен, дар ҳаққаш гапҳои лишни назанен, дар ҳаққаш догу бошен. худованд ҳидоятш кунад. худованд морам ба ӯ хонаи худо бара расона бародари азиз. ҳар яктай мову шумора касе ки ният дора ба хонаи худо парвардигор ба ҳамун ҷо расонад. барои ҳамқа бародари азиз может таи коса нимкосаи боша, может ягон гап боша, может ягон гапшон гирехтагӣ боша. барои ҳамқа бародарҷоно пока ман оли ягон чиз надидам, ягон чиз мақсад ки нафаҳмидам дар масъалаи ҳамин бародар ки ягон каса ягон фанка боша, ягон чинака боша, но бародари азиз бо сабр бошен, бо тоқат бошен. ҳамин бародар рай сафар да бромагияй ба киҷо ба хонаи худо. значит ба як нияти нек ҳамин мардак рафтеста. барои ҳамқа бародари азиз аз шумо хоҳиш мекунам нисбати ҳамин бародар набаро дуо кунед. ман бо мегӯям ки ман боварӣ комил дорам ки ҳамин бародар хонаи худо рава биёя иншоалло биизниллоҳ бо сари буланд. агар ҳамин қарздор боша қарзша мета. баъд дар ҳамин гап ҷавоб мегӯям ки мардак ҳамин хел шери нарай. аллоҳи меҳрубон ҳаҷша қабул кунад. бача ҳар кас аи роҳ ку ҳар кас даи роҳе ки манфиате ки дора аи роҳаш намегарда. худованд дар дилаш ният ки чӣ хел дохта ҳамин чиза ҳамин бародар рафта. а худо дааққаш дуо кунен. на ҳамин хел мардакай, на ҳамин хел бачаҳай. боварам кунем бародаро. ман намедонам коми қатиш гап загӣ ҳаст нестен. ман қатиш гап загӣ, ман ду се бор қатиш гап загием.
من هم یک بار خطی آدم گپ زنم گمرایش هم میفهمم برادرها برای هم قدر دقش دعا کنین انشالله که بچه خوبه به حد انسانی خوبه و خدا برادرها یک بار دیگه شوننسی خداوند گابون باشه شیر نر ما باوری دارم که میتونی شیر الله رفتی گشتی اومدی انشالله با امر خدا که درآمدی برادر در تاجیکستان انشالله خداوند ساخت سلامت برای بیای همین مسئله را ببین ما باوری دارم که این سومی کلان هم نیسته یکم سومی نیسته که بگویی که او من نمیتونیست او ما مقصد یکم انشالله با امر خدا تا نری نر میمونی حاجی تو حاجی شدگی انشالله برای که به نیت نیت رفته است یا نیت خوب قد رفته است تو شری حاجی خدا نگهبانت باشه در امان الله باشه برادران